دوستان عزیز، حالا ما قرار داریم در مغازه مالهای تکنیکی بهترین. اینجا بهترین تجهیزات‌های تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مالهای تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفت بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود، مغازه مالهای تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده، همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. ассалому алайкум ҳамватанони иззатманд. Табиӣ аст ки вазифаи ҳар як корманди милитсия таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ дар кишвар аст. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ба таваҷҷӯҳи шумо фаъолияти мақомоти корҳои дохилии мамлакатро манзур медорад, ки дар он рӯйдоду воқеаҳои ҷиноятӣ ва дигар самтҳои корбарии милитсия ҷой дода шудааст. дар студия бо шумо абдулмумин зайниддинзода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. марди 34-сола дар заминаи рашку бадгумонӣ ҳамдеҳаи худро ба ҳалокат расонид. ғоратгарон бо роҳи таҳдиду зӯроварӣ маблағ ва телефони мобилии донишҷӯро ошкоро тасарруф карданд. содир кардани 30 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ аз ҷониби нафаре ки қаблан 5 маротиба ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. бузургону хиратмандон сабру таҳаммул, сабурӣ ва фурӯтаниро асоси пешгирии амалу ҳодисаҳои нохуш ва номатлуб дониста, ҳамеша таъкид менамоянд, ки ҳангоме ки қаҳру ғазаб ва ҷаҳолат дар одамон боло мегирад, бояд онро фурӯ нишонд. акси он метавонад осоиш ва осудагии одамонро барҳам занад. сокини 34-солаи ноҳияи восеъ бинобар сабаби рашк як нафар ҷавони ҳамдеҳаашро, ки гӯё бо ҳамсару робитаи маҳрамона доштааст, ба ҳалокат расонидааст. рашку бадгумонӣ гоҳо то ҳадде дар вуҷуди инсонҳои сабукфикр реша медавонад, ки ба ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин даст мезананд. гарчанде зиндагӣ кардан ин ҳуқуқи фитрии инсон аст ва ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд, вале ашхоси кӯтоҳандеш сари қаҳру ғазаб сабабгори аз ҳаёт маҳрум намудани як инсони дигар гардида, ӯро аз ин неъмати бебозгашт маҳрум месозанд. чунин як далел дар ноҳияи восеи вилояти хатлон ба қайд гирифта шуд, ки як нафар марди 34-сола ҳамдеҳаи худро мавриди латукуб қарор дода ба ҳалокат расонидааст. дар пайи содир кардани ҷинояти одамкушӣ шаҳрванд иззатов муҳаммад абдулғаниевич соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи деҳаи осмонбикаи ноҳияи восеъ дастгир карда шуд. ном бурда дар заминаи хусумату бадбинӣ, ки омили пайдоиши он рашк ва бадгумонӣ мебошад, шаҳрванд Қурбонов Алишер Мухторович сокини деҳаи мазкурро аз ҳаёт маҳрум сохтааст. ҳодисаи ҷиноят дар яке аз хонаҳои сохтмонаш нотамоми деҳаи осмонбикаи ноҳияи восеъ содир шудааст. тибқи нишондоди гумонбаршуда, гӯё марҳум Қурбонов Алишер бо ҳамсари ӯ муносибати маҳрамона доштанд ва маҳз ҳамин андеша сабабгори он шудааст, ки ӯ даст ба ҷинояти махсусан вазнин занад. иззатов муҳаммад Қурбонов Алишерро ба ҷои ҳодиса даъват намуда, аввал байни онҳо муноқишаи лафзӣ сурат гирифта, сипас ба латукуб табдил ёфтааст, ки дар натиҷа Қурбонов Алишер бо бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. бо доир намудани коркартҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ, ҷинояти мазкур дарҳол ошкор гардида, содиркунандаи он дастгир карда шуд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон зимни коркардҳои махсуси оперативӣ як нафар нашаҷалобро ҳангоми интиқоли 2 кило воситаҳои нашадор дастгир карданд. вобаста ба боздошти ин нашаҷалоб ҳамкоронамон аз вилояти Суғд гузориш омода намуданд. муборизаи устувор бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ба кормандони оперативӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон имкон дод дар ҳудуди маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд ҳаракатҳои пинҳонкорона, яъне нашаҷалобии шаҳрванд Ғафуров Расул Ғафурович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ошкор ва ба фаъолияти ҷиноятии нашаҷалоб нуқта гузоранд.
дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз гумонбаршуда 1 килои 310 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва 600 грамм мухаддароти нави афюн мусодира шудааст. Сабаб чӣ шуд, ки командои милитсия шуморо боздошт кард? خرید و فروش نارکوتیکی دست دادن همین حساب دستگیر کردم. ба муомилот баровардани воситаи нашадор ҳарчанд пинҳонӣ сурат гирифт, аммо ҳама ҳаракатҳои гумонбаршуда зери назорати оперативии милитсия қарор дошт, ки барои ошкор шудани ҷиноят ба муқобили саломатии аҳолӣ мусоидат намуд. тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад, ки гумонбаршуда Ғафуров қаблан соли 2007 барои содир намудани ҷинояти авбошӣ ва соли 2014 барои ҷинояти тамаҷҷӯӣ суд шудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. кормандони милисияи пойтахт ҷиҳати пешгирӣ ва ошкори ҷинояту ҷинояткорӣ саҳми назаррас дошта фаъолияти худро дар ин самт мақсаднок ба роҳ монданд. аз ҷумла чанд рӯз қабл дар кӯчаи Саъдии Шерозии пойтахт 2 нафар ҷавон ба як донишҷӯ дарафтода бо роҳи зӯрӣ телефони мобилӣ ва маблағҳои ӯро тасарруф карда аз ҷои ҳодиса фирор намуданд. милисияи пойтахт тавонист ба таври фаврӣ ин ҷиноятро ошкор ва гумонбаронро боздошт намояд. хеле таасуфовар аст агар содиркунандаи кирдори ҷиноятӣ қаблан низ ҷиноят содир намуда баъди адои ҷазо ва ба озодӣ баромадан ислоҳнопазир боқӣ монда такроран боз ба ҷиноят даст занад. зеро мақсад аз татбиқи ҷазо ислоҳ намудани шахси гунаҳгор мебошад. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ 2 нафар ҷавон барои содир кардани ҷинояти ғоратгарӣ яъне ошкоро тасарруф кардани амволи ғайр боздошт гардиданд, ки ҳарду қаблан ба кирдори ҷиноятӣ даст зада барои чунин кирдор ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. ин нафарон Саидов Рустам Намозалиевич соли таваллудаш 1995 сокини кӯчаи Муродови шаҳри Ҳисор ва Бахтовари Рустам соли таваллудаш 1999 иқоматкунандаи кӯчаи Чинор Имомови шаҳри Душанбе мебошанд. гумонбарон бо мақсади ба даст овардани молу амволи бегона қасди ҷиноят намуда баҳри амалӣ кардани он ба таври ошкоро шаби 8 августи соли равон дар назди корхонаи насоҷии тоҷик ба шаҳрванд Акрамзода Малик Асомуддин дарафтода бо роҳи таҳдид ва зӯроварӣ як адад телефони мобилии тамғаи хонор, ки арзишаш 1000 сомониро ташкил медиҳад ва 3000 сомонӣ пули нақди номбурдаро бо тариқи ошкоро тасарруф намуданд. аз рӯи нишондоди дастгиршудагон онҳо аз набудани одамон дар кӯча истифода намуда ҳангоми ба Акрамзода Малик дарафтодан Бахтовари Рустам номбурдаро бо роҳи буғӣ намудан таҳдид намуда Саидов Рустам бошад маблағ ва телефони ҷабридаро аз ҷайбаш ошкоро рабудааст. дар маҷмӯъ зарар расонида ба ҷабрида 4000 сомониро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати гумонбарон бо дастрасии моддаи 248 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. гумонбарон бошанд ба ҳабси пешакӣ гирифта шуданд. як нафар иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти шуроби шаҳри Исфара, ки қаблан 5 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои гуногун адои ҷазо намудааст, ин навбат барои содир намудани наздик ба 30 ҳолати дуздӣ ба дасти кормандони милитсия афтод. номбурда дар ҳудуди шаҳри Конибодом аз манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон маблағ, тиловорӣ ва дигар ашёҳои қиматбаҳоро тасарруф карда ва аз ҷои ҳодиса тарк мекардааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодомро дар муайян намудани шахсияти дузди моҳир муваффақ гардонид. давоми як моҳи охир нафари дар дуздиҳо гумонбар Маҳкамов Абдунаим Раҳмонович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти шуроби шаҳри Исфара дар ҳудуди 4 ҷамоати деҳоти шаҳри Конибодом Эргаш Шарипов, Лоҳутӣ, Пулотон ва Ортиқов ғайриқонунӣ ба 33 манзили истиқоматӣ ворид гардида дуздӣ содир намудааст. он манзилҳои ҳадафи дуздӣ қарор мегирифт, ки соҳибхонаҳо муваққатан берун аз ҷои зист қарор доштанд. дузди кордони гузаро Абдунаим Маҳкамов, ки давоми солҳои 2003, 2006, 2009, 2017 ва 2019 бо ҳамин ҷурм суд шудааст, ин навбат низ дуздиро ҳамчун касб интихоб намуда дар ҳолати рецидиви махсусан хавфнок бо ҳар роҳу восита тавассути девор, тиреза ё аз болои дарвоза гузашта аз ҳуҷраҳо пулу тиловорӣ ва дигар молу ашёи арзишмандро тасарруф мекард. дуздиҳо дар манзилҳои истиқоматӣ пайҳам содир шуда дар баробари ҷабрдидагон мақомоти милитсияро ба ташвиш андохт. гумонбаршаванда услуби ба худ хос дошта шабона манзилҳоеро интихоб мекард, ки чароғи хомӯш ва дарвозаҳои қулф карда доштанд.
аз ҳисоби маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба даст омада гумонбаршуда дар шаҳри хуҷанд манзили истиқоматиеро ба иҷора гирифта ба дилхушӣ ва истироҳат машғул шудааст. аммо ин дилхушиҳо дер давом накард. ӯ дастгир ва зиндагии муфтхорона хотима ёфт. нисбати абдунаим маҳкамов бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори шашум мебошад. ҳамватанони иззатманд, ин буд гузоришҳое ки аз минтақаҳои гуногуни кишвар ҳамкоронмон омода намуданд ва ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва огоҳ намудан аз оқибатҳои он дар барномаи мазкур пешкаши шумо намудем. хайр, то барномаҳои дигар сарбаланду хонаобод бошед.